хурофот ва хурофотзадагӣ яке аз мушкилоти зеҳнию ҷамъиятиест, ки дар ҳар давру замон вобаста ба сатҳи донишу маърифати бошандагони ҷомеа дар шаклҳои гуногун арзи зуҳур мекунад. ҳанӯз дар ҷомеаи дунявии мо нафароне пайдо мешаванд, ки бо истифода аз сеҳру ҷоду мехоҳанд мардумро ба гумроҳӣ баранд. идомаи мавзӯъ дар гузориши ҳамкоронамон. хурофот ва хурофотзадагӣ яке аз мушкилоти зеҳнию ҷамъиятиест, ки дар ҳар давру замон вобаста ба сатҳи донишу маърифати бошандагони ҷомеа дар шаклҳои гуногун арзи зуҳур мекунанд. таҳқиқоти имрӯзаи илмӣ пурра собит кардаанд, ки ҳар қадар таассубу хурофот дар ҷомеа реша давонанд, ҳамон қадар каҷравию мушкилиҳои равонӣ, ахлоқӣ, маданӣ ва сиёсӣ мафкуравӣ бештар мегардад. ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ба рушди соҳаи илму маориф, фароҳам сохтани инфраструктури зарурӣ ҷиҳати баланд бардоштани сатҳу сифати таълиму тарбия дар муассисаҳои таҳсилоти миёнаву олии ҷумҳурӣ таваҷҷӯҳи хоса зоҳир менамояд. аммо бо вуҷуди ин ҳанӯз дар ҷомеаи дунявии мо шаҳрвандоне пайдо мешаванд, ки бар асари пойбандии хеш ба бесаводию ҷаҳолат монеи таҳсили фарзандони хеш дар мактабҳои пешқадами ҳозиразамон андӯхтани донишҳои пешрафтаи муосир мегарданд. 2 нафаре боздошт гардид, ки маҳз бо сӯистифода аз бесаводию бемаърифатии баъзе шаҳрвандон эътиқоди ҷоҳилонаи онҳоро ҳамчун сарчашмаи даромад ва пешбурди рӯзгори худ қарор додаанд. Иззатова Паригул Додарбековна, соли таваллуд 1964, зодаи ноҳияи Темурмалик, истиқоматкунандаи ноҳияи Восе, ҷамоати шаҳраки Ҳолбук, маълумоташ миёна, оиладор, соҳиби 6 фарзанд. Номбурда дар ҳудуди шаҳраки Ҳолбук ба сеҳру ҷоду машғул гардида, асосан ҷавондухтаронро бо ваъдаҳои гарму хунук кардани ҷавонони мақбулашон, мушкилкушоӣ, кушодани дари бахт, муолиҷаи безурётӣ ва дигар дардҳо аз онҳо маблағи зиёд меситонид. ӯ дар ҷои зисташ муҳити носолими ғайрисанитариро сомон дода, ашёҳои зиёдеро аз қабили испанд, собуни сиёҳ, риштаи сафед, расмҳои ҷавонписарон ва ҷавондухтарон, варақаҳо бо навиштаҷоти номи онҳо, чароғакҳои тафсон, шакар, намак, шам, қулфу калид, наъли асп, ҳалқаҳои оҳанин, хоки сурхчаранги қумдор, оина ва ғайраро, ки гӯё воситаи асосии баровардани ҳоҷати ниёзмандон мебошанд, барои фиреби мардум истифода мебурд. ба ҳамин монанд 12 июли соли ҷорӣ шаҳрванд Саъдиев Сулаймон Саид Аҳмадович, соли таваллудаш 1975, зода ва истиқоматкунандаи ноҳияи Восе, ҷамоати шаҳраки Ҳолбук боздошт гардид. ин шахси ҷоҳилу мутаассиб аз соддалавҳӣ ва хурофотзадагии идея аз сокинон истифода бурда, гӯё ба табобати беморони дучори ваҳмзадагӣ машғул буд ва ҷинро аз вуҷуди онҳо мебаровард, яъне муллои ҷинбарор буд. ин шахси ҷоҳилу аз маърифати инсонӣ дур, аз боварӣ ва эътиқоди падару модари чандин бемор, ки асосан духтарони ноболиғ мебошанд, сӯистифода карда, дар баробари гирифтани маблағи муайян бо мақсади қонеъ кардани нафси ҳайвонии худ нисбати онҳо озори ҷинсиро раво дидааст. ман якумин маротиба рӯзи иди рамазон 2019 ноболиғонро бо баҳонаи ид ба хона бурда ба онҳо маблағи пулӣ дода даро пӯшида нисбати онҳо корҳои ношоиста кардам. инчунин 2 маротибаи дигар баъд аз ин ҳам бурда даро пӯшида нисбати онҳо корҳои ношоиста кардам. албатта баҳри нигаҳдорӣ ва ҳимояи шарафу номуси ҷабрдидагон дар барнома овардани ному насаби онҳо худдорӣ мегардад. нисбати ҳамин шахс Сулаймон муллои ҷинбарор гуфтанӣ ҳастам, ки ин шахс фарзандонам моро, яъне духтари маро, фарзандонам моро ба худ диққат ҷалб карда ба хонаи худ даъват мекарда будааст. дар хонаи худ дароварда дар ҳуҷраи алоҳида медароварда будааст, ба онҳо дастдарозӣ мекарда будааст. боз ба онҳо пул медода будааст, мегуфтааст, ки дар хонаҳо нагӯед, дар хонаҳотон ба падару модар нагӯед. аммо ман аз забони фарзанди худам шунидам. баъд ба мақомоти қонунгузор муроҷиат кардам. духтарам ба ман омад корҳои мулло Сулаймонро нақл кард, ки мулло Сулаймон моро учаҷон файрод мекунад қади кӯча, бием ба хонаи мо барем. мера ба хонаи ам мулло ба корҳои ношоиста даст мезанад мулло Сулаймон. вале боиси таассуфу ҳайратзадагист, ки
дар асри 21 асри рушду тавсия ва дастрасӣ ба муосиртарин дастовардҳои технологию воситаҳои навтарини иттилоотӣ ҳанӯз нафароне пайдо мешаванд ки ба афкору андешаҳои хурофотии асри миёнагӣ бовар мекунанд, тӯҳмаи ашхоси фиребгар, ҷоҳил, ҷодугар ва фосиқ мегарданд. оид ба ҳолатҳои мазкур нисбат ба Иззатова Паригул Додарбековна бо дастрасии моддаи 247 қисми 2 ва нисбат ба Саъдиев Сулаймон Саид Аҳмадович бо дастрасии моддаи 142 қисми 2 банди гей Кодекси ҷиноятии Ҷумҳурии Тоҷикистон парвандаи ҷиноятӣ оғоз карда шуда тафтишоти пешакӣ идома дорад.